Ассалому алайкум, духтаракои командаи мо, духтаракои командаи Осмонҷон ва Фирӯза, яке аз старший директорони ширкати Фаберлик ва дар командаи проект «Цель успехи» Саидаҷон. Мо имрӯз қарор дорем дар ресторани Якасарой, ки банкет барои директорон ташкил кардагии Саидаҷон, ва ҳозир ман мехоҳам, ки Саида якду калима, якду ҷумла барои духтаракои аҳли команда гап занад. Салому алейкум ҳаматонда, апаву хоҳарои азиз, духтаракои аҳли командаи Моҳираҷон, Фирӯзаҷон, Анораҷон, духтаракои активный командаи ман ва апаи хоҳароне, ки то ҳол дар ширкати Фаберлик номнавис шудагӣ нестед. Ва мо барои шумо орзу мекунем, хоҳиш мекунем эҳтиромона, ки шуморам ба командаи мо дохил шавед ва дар чунин ҷойҳо, дар мобайни занҳои муваффақ ҳамроҳи мо кор кунед. Рақамҳои Моҳираҷон рӯи экран мегузорем. Биёед, ҳамроҳи Моҳираҷон, ҳамроҳи мо, яъне ки дар командаи Саида Раҷабова ҳамроҳ шуда кор кунед.